28 июн президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташлиф овард. Имрӯз маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии Қирғизистон дар майдони Қасри Миллат, ки ба хотири пазироии меҳмон идона оро ёфта буд, баргузор гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаровро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсӯфаи фахрӣ даъват намуданд. ҷаноби олӣ, президенти ҷумҳурии Қирғизистон ба талаби қаровали фахрӣ ба муносибати ташрифи расмии шумо ба сарзамини ҷумҳурии Тоҷикистон саф ороста шуд. Командири батальони қаровали фахрӣ подполковник Ҳофизода. маросими истиқбол бо гузориши командири қаровали фахрӣ, садо додани сурудҳои миллии ду кишвар, гузаштани сарони давлатҳо аз назди сафи қаровали фахрӣ, арзи эҳтироми меҳмони олимақом ба парчами давлатии Тоҷикистон, шиносоӣ бо ҳайатҳои расмии ду ҷониб ҷараён гирифта, бо қадамзании мутантан гузашти ҷузъу томҳои қаровали фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт.